имшаб ченнел. тамошобинини азиз, имрӯз меҳмонони барномаи имшаб сарояндаи шӯҳратёр, нафаре ки бениҳоят таронаҳои зиёд хонდааст, махсусан таронаи Анор Анор, нафаре шинохта Алишер Ибодуллоев имрӯз моро ҳамроҳӣ карда истоданд. ҳамзамон аксбардоре ки тамоми Тоҷикистонро байрат овард, беҳтарин аксбардори Тоҷикистон Баҳром Ҷалилов. Алишер Ибодуллоев, Баҳром Ҷалилов, барномаи имшаб оғоз мекунем. Саломат бошед. имшаб шом бахайр, тамошобинони азиз, ин аст барномаи имшаб дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. Нома насаби ман Муборис Усмонов ва аллакай хушбахтона нашри шашум аст. Шумо дар интернет вақти зиёд мегузаронед, он гоҳ хизматрасонии якбаста махсус барои шумост. Зеро дар дохили хизматрасонии якбаста бастаҳои гуногун бо интернет ҳастанд. Танҳо ҳаҷми мувофиқи худро интихоб кунеду халос. оғоз мекунем. имшаб идомаи барномаи ахбор дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон бо шумо Муборис Усмонов ва хабарҳои навбатии мо бари шумо. Агар барномаи ахбор мебуд, шояд чунин мешуд, вале бахши хабари мо ҳам дорем ва ин аст барномаи имшаб дар шабакаи якум. Чӣ хеле ки ҳар яке мо медонем, ба наздикии чемпионати ҷаҳон дар Хитой ба итмом расид ва худи ҳозир мо якчанд хабарҳои шавқовар ва ҳамзамон лаҳзаҳои шавқоварро аз ин чемпионати ҷаҳонӣ бари шумо омода кардем. Чемпиони бисёркаратаи олимпӣ ва рекордсмени ҷаҳон оид ба дави спринтерӣ Усейн Болт баъди дави охирон дар чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сабук ҷароҳат бардошт. Бисёри нафарҳо фикр мекунанд ки худи ҳозир ҳангоми давидан ӯ ҷароҳат бардоштааст. Шояд ғалтид, пешпо хурд, ягон ҳолати дигар, вале медонед ҳолат тамоман дигар хел аст. ин махсус дахл дорад барои операторони мо нест. Наорбардор Болтро баъди дави финалӣ бо сегвеяш зарба зад. ҳамин тавр. Акнун ман хоҳиш мекунам ки наворбардорон ҳангоми наворбардорӣ кардан камтар аҳамият диҳед. ҳангоме ки боз наворбардорӣ варзишӣ бошед, он гоҳ бешубҳа техникаи махсус, усули махсусро дорад ва барои ҳамин чӣ хоҳон ҳастем. Танҳо барои Усейн Болт мехоҳони онро дорем ки тезтар сеҳат шавад. баъдан як хабари шавқовари дигар, дар чемпионати ҷаҳонӣ дар Хитой ҳамзамон дар нави варзиши гурспартоӣ яке аз варзишгарони мо низ иштирок кард. Ин нафар Дилшод Назаров аст. ӯ оиди ин нави варзиш ки гурспартоӣ мебошад, ҷои дуюмро ишғол кард ва ҷои якумро чӣ хеле ки ҳараки мо медонем гурспарто Павел Файдек ишғол кардааст. ва медонед аз ҳама шавқовар аст он аст ки чемпиони ҷаҳон оид ба гурспартоӣ Павел Файдек ҳаққи таксипулиро бо медали худ пардохт кард. вале варзишгар аз Полша медали гирифтаашро бо дӯстон бо тантана қайд карда зуд аз он маҳрум шуд. медонед ҳангоме ки ба таксӣ мешинад баъд аз ғолиб омадан масалан медали худу дигар чизҳоро мегӯяд ки ин махсус барои шумо аст, таксисти гиромӣ. ана гап дар чист. нафаре бошад тамоми сол машқ мекунад, тамрин мекунад то ин ки медалро гирад ва баъдан баъд аз оне ки медалро гирифтӣ боз мақсади дигар пайдо мешавад ки медали дигарро гирам ва барои ҳамин барои як нафари холис ки ту бори аввал онро шояд дар зиндагият мебинӣ туҳфа мекунӣ. ин иқдом то як андоза шавқовар аст ва то як андоза тарбияовар ҳам ҳаст. хабари дигар, ин хабар фикр мекунам бениҳоят шавқовар аст ва пайвастагӣ надорад бо чемпиони ҷаҳонӣ оид ба Хитой. дар Германия дугоникҳо бо рангҳои гуногун таваллуд шуданд. худи ҳозир аллакай рӯи экранҳои шумо ин акс баромад. духтурон боварӣ доранд ки эҳтимолияти чунин як рӯйдод бениҳоят кам аст ва шояд аз миллион нафар як нафар соҳиби чунин дугоникҳои ғайриоддӣ ҳастанд. худи ҳозир аксҳои онҳоро дида истодаед. бениҳоят ҳам шавқовар аст. ман тасаввур мекунам номҳои онҳоро чӣ мондан мумкин аст. волидайнашон бисёр фикр мекунам номи якташонро намедонам, Сурхи бек, дигараш бошад Сабзакбек ва дигару дигар. дӯстон, акнун мегузарем ба чизи аз ҳама муҳим. ин ҳам бошад чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем, замони имрӯз ва махсусан ҳаёти ҳар яки моро бешубҳа аксҳо инъикос мекунанд. ҳар як лаҳзаи мо масалан дар хона нишастаем, хӯрок хӯрда истодаем, моло хӯрокро нахӯрда аллакай акс мегирем, мегӯем ки ман хӯроки шом хӯрда истодам дар ягон тарафхона. баъзе нафарҳо чунон аксҳоро мегузоранд, махсус акси хӯрокҳоро ки баъд аз дидани ин аксҳо тамоман иштиҳо баста мешавад. вале ба ҳар ҳол гуфтаиро дорам ки акс имрӯз ҳаёти муосири ҳар яки моро инъикос мекунад бешубҳа. ва як чизи дигарро бояд қайд кард. медонед, ман бисёр фикр кардам ки чӣ гуна шиор монем имрӯза барномаи имшабро. ман бисёр фикр кардам ва ин ҷумла чунин шуд: эй лаҳза, даме сукут фармо, ту зебоӣ.
шояд ин аввалин суханоне буданд ки барои офаридани аввалин дастгоҳи аксбардорӣ дастурамал шуда буданд. аммо як саволи дигар пайдо мешавад. Агар барои офаридани аввалин дастгоҳи аксбардорӣ ин ҷумла сабаб шуда бошад, барои аксбардор шудани Баҳром Ҷалилов чӣ сабаб шуда метавонад? худи ҳозир ин саволро ба Баҳром метиҳем ва хоҳем фаҳмид. имрӯз дар меҳмонии барномаи имшаб яке аксбардорони машҳур, яке аксбардороне ки бениҳоят тамоми ҳаёти худро барои суратгирӣ бахшидааст ва ин нафарро ҳамагон мешиносанд, махсус нафароне ки маърака доранд, махсус нафароне ки чорабиниҳои гуногун доранд, соҳиби якчанд ҷоизаҳои давлатӣ ва берун аз он аст. Баҳром Ҷалилов, аксбардор дар меҳмонии барномаи имшаб. пешвоз мегӯям. хеле ки ман каме пештар гуфтам, ҷумлае ки эй лаҳза даме сукут фармо ту зебоӣ, ин барои офаридани якумин дастгоҳи аксбардорӣ сабаб шуда буд. барои Баҳром Ҷалилов чӣ сабаб шуда буд ки аксбардор шуд? аз давраҳои ҷавонӣ ҳаваскорона бо аксу бо видео саркор доштам. баъд аз ҳамин холас рафиқон бисёр хоҳиш мекарданд ки онҳоро акс гирам, ба навор гирам. он вақт ҳаваскорона буд. баъд оста оста дидам ки ҳамин аксҳои ман ба сатҳи дигар мегузарад. баъд хостам ки санҷам худро. аллакай духтаракон хоҳиш мекунанд ки Баҳром моро акс бардор, дигар фикр кардӣ ки кори нағз будааст умана. аввал рафиқон буданд. баъд хостам ки худро дар сатҳи дигар, дар сатҳи ҳирфаӣ санҷам. аз уҳдаш мебаромада бошам ё не. аз ҳамин ҳолат дидам ки аксҳои ман аз аксҳои дигар, аксбардороне ки дар Душанбе фаъолият мекарданд, аз аксҳои онҳо камбудӣ надорад, баробари аксҳои онҳо аст. баъд шояд аз якеҳошам нақстар бошад. баъд аз ҳамин ҳолат оста оста ба сатҳи ҳирфаӣ гузаштам. ба сатҳи ҳирфаӣ гузашти ва нагуфтӣ ки масалан махсусан чӣ сабаб шуд ки ту ин пешаро ҳамчун касби худ қабул кардӣ? сабаб ҳис кардам ки ҳамин чиз аз ман аст. ман бо ҳамин касб, яъне ки ту ба роҳат ҳастӣ, ҳаловат мебарӣ. ҳамин касб ҳаловат мебарам, аз уҳдаш мебарам. беҳтар. медонем, ман фикр мекунам суҳбати мо барои ин ки ҷолиб шавад бешубҳа як чой бо лаззат даркор аст. барои ҳамин навъи чойҳои гуногунро аз ширкати Аҳмад Ти баҳри ту пешниҳод мекунем. кадом чой чӣ гуна мекунем? дар ин ҷо бой бениҳоят таъмҳои гуногун ҳастанд. аз чои кабути оддӣ сар кардан. ба ман беҳтар чой кабуд. чой кабуд. ман фикр мекунам суҳбати нафақахӯрона. чой кабуд. шояд чой кабуд бо таъми лимӯ мешавад. барои мо чой кабуд бо таъми лимӯ мешавад. худи ҳозир имшаб. ташаккур барои шумо. чойро мерезему оғоз мекунем суҳбатро. Баҳром, умуман чӣ хеле гуфтем, бисёр нафарон мегӯянд ки Баҳром Ҷалилов яке аз беҳтарин аксбардорони Тоҷикистон ва бисёр нафарон гуфтанд на яке, балки беҳтарин аст. ту ман барои беҳтарин аксбардори Тоҷикистон будан, набудан чӣ фикр дорӣ? ту худро беҳтарин ҳисоб мекунӣ? ман худро беҳтарин ҳисоб намекунам. барои чӣ? барои ки то беҳтарин шудан меҳнат бисёртар кардам. меҳнате ки то ҳол ман кардам дар ин касб ҳис намекунам ки то сатҳи беҳтарин оварда бошад. барои ки то ҳол дар Душанбе ҳастанд аксбардороне ки мешавад онҳоро беҳтарин гуфтанд. чанд сол аст ки фаъолият дорем аз фаъолияти ту? зиёдтар аз 5 сол, 6 сол қариб. 6 сол мешавад. аллакай фикр мекунам шогирдони зиёд ҳам ҳаст. ҳаст. як ду нафар шогирдам ҳаст. шогирд ба яъне ки наворбардории ту ё аксбардории ту ё ки умуман шогирди аксбардори тоза? аввал ёрдамчӣ буданд, ҳоло бошад онҳо ҳам суратгир бошад. асоси боз ҳам даромад дар соҳаи аксбардорӣ бешубҳа туй. бале. бале. дар Тоҷикистон аксбардор, наворбардор, ҳофизҳо, ҳамин соҳа ҳамаш бо туй. лоиҳаҳое нестанд ки барои ту барои аксбардоштанат масалан имконияти ҳамзамон молӣ фароҳам мебиёранд? ҳастанд, ширкатҳои хориҷӣ ҳастанд. кор мекунед? бале. ширкатҳои дохилӣ хеле кам, ширкатҳои хориҷӣ бисёр ҳастанд, барои ки онҳо ин чизро дарк карданд ки аксҳо бояд аксҳои сохтаи худшон бошад, на ин ки аз сомонаҳои интернетӣ ба қабли дуздӣ бошад. ту
то ҷое ки ман медонам дар Тоҷикистон махсус хизмат ва кори аксбардоронро қадр мекунанду вале қадр дар пул дида намешавад, яъне ки нарху наво бениҳоят паст аст. ҳам нарху наво, ҳам худи ҳамин касбро то он дараҷае ки дар дигар давлатҳо аст қадр намекунад. Масалан, гузарондани як фотосессия дар Тоҷикистон чанд сомонро ташкил мекунад? ҳар хел вобаста аз худи. Масалан, оддитарин фотосессия дар Тоҷикистон масалан мебарои масалан бо ягон нафар дар табиат ё ягон ҷои дигар аксбардорӣ мекунед. Нархаш нархаш муҳим аст барои ҳама донистан, зеро бисёри нафарҳо фикр мекунанд ки масалан аксҳои туро мебинанд, ҳатто барои мо як нафар навистанд ки дар сомонаи иҷтимоии Facebook: Баҳром, шумо чӣ мехӯред ин қадар хушрӯй шумо? чой Аҳмад, чой. Чои Аҳмад, чойро мехӯред шумо ё ки менӯшед? Хуб, фаҳмидед, барои ки зебо бошед ҳатман чой нӯшидан дар кор аввал, баъд хӯрокҳои миллӣ, ош, манту, хурутоб ё хурутоб, шакароб, бисёртар ош. Тамоми дӯстдоштаи ман ош. Агар хоҳед ки мисли кулчача бошед, ҳатман ош хӯрдан лозим аст. Ва дар ин ҷо саволҳо зиёд буданд, мо ҳамаи саволҳоро нагирифтем. Саволҳо тақрибан бениҳоят зиёд буданд, ҳаракат кардем то ки саволҳоеро гирем ки мубрам бошанд, пеш аз ҳама маъно дошта бошанд, боахлона навишта шуда бошанд. Ва тақрибан 10 ё 12 саволро интихоб кардем ва оғоз мекунем аз нафари аввалин ки дар шабакаи иҷтимоии Facebook ба мо менависанд. Ин нафар ном доранд Фахриддин Мусозода. ба мо навистанд: барои аксбардорҳое ки нав кори худро сар мекунанд чӣ маслиҳат медиҳед? маслиҳат ҳамин ки аз таҳти дил ҳамин корро кунанд, на барои маблағ, на барои байни ҷавонон обрӯ пайдо кардан. агар хоҳанд аз таҳти дил барои комил шудан ба ягон муваффақият, бояд аз таҳти дил аввал ҳамин корро кунанд. Масалан, то ба сатҳи аксбардорӣ ҳирфаӣ расидан, аз кадом нави дастгоҳҳои аксбардорӣ истифода бурдан мумкин аст? дастгоҳҳо на он қадар шарт нест. аввал бояд майлу хоҳиш бошад. Баъдан дуюм фотошоп, фотошоп ҳам каме лозим аст. дар ҳар хел соҳа, масалан табиатро акс гирифтан, дар он ҷо фотошоп на он қадар дар кор нест. дар ин ҷо диди махсус дар кор аст ки бояд ҳис кунӣ ҳамун табиатро, ҳис кунӣ ки кадом ҳолат дар кадом вақт ҳамун акс зебо мебиёд. саволи дигар бо менависанд Фарҳод: Баҳром, шумо ҳеҷ гоҳ фикр накардед ки дар телевизион ё ин ки дар киноҳо иштирок кунед ва кино ё ин ки сериалҳоро наворбардорӣ кунед? ман худро дар соҳаи видео санҷидам, бисёр наворҳоро наворбардорӣ кардаги ҳастам. Хуш. дар телевизион на бори якум дар телевизион филми беҳуда хорам мекунидро ман метавонам хайра. Хуш. Масалан, ин соҳаи клип дар Тоҷикистон то ҳол рушд накардааст ба таври зарурӣ. Чаро ту мас худи ҳозир ба зуне ки аллакай аксбардори ҳирфаӣ шудӣ, ба клип кардан нагузаштӣ? ман гузаштам, як ду-се клипам сабт кардаги аст. Ду-се клипам сабт карди аллакай. Масалан, кадом худамро санҷидам. ба ягон сарояндагони машҳур ё ки ба ягон репере ки аз маҳаллатон мебошад? Не, аз маҳалла нестам, репер аст. Аз маҳалла неста? Хуб, ташаккур мегӯям. Ман фикр мекунам дафроне ки мехоҳанд бинанд, дарёб карда метавонанд дар сомонаи иҷтимоӣ, дар YouTube ва дигар ҷойҳо. Шерзод Раҷабов ба мо менависанд: салом Аки Баҳром ва Аки Муборис. Баҳром, чӣ сабаб шуд ки аксбардор шудед ва аз синни чандсолагиатон бо ин кор машғулед ва бо тоҷикон Холидей аз соли чанд ҳамкорӣ доред? чӣ сабаб шуд дар аввали барнома гуфта баромадем. чанд солам шуд гуфтем, тақрибан 6 сол бо ширкати тоҷикон Холидей хеле зиёд шуд ҳамкорӣ мекунам. то ҳол ҳам ҳамкорӣ мекунед? 4 сол мешавад ҳамкорӣ мекунам. танҳо бо ҳамин ширкат. барои чӣ танҳо бо ҳамин ширкат? дигар ширкатҳо дар дигар ширкатҳо кадем ҳамкорӣ дорем, акун бисёртар бо ҳамин ширкат. бисёртар бо ҳамин ширкат. Шаҳноз Комилзода ба мо менависанд: ман медонам ки дар миёни аҳли хонаводаи Баҳром ҳеҷ касе шуғли аксбардорӣ надоранд. Пас ин меҳр дар қалбаш аз куҷо сар зад? аз куҷо сар заданро намедонам. яки ба сарат зад биёи талбиема? мешавад ку акс мекунед? майл хоҳиш пайдо мешавад, баъд ягон коре, баъд аз хафои ҳамун кор мешавед. хуб, ман пеш аз ҳама ба даъвати қалби худ раҳсипор шудан, дӯст доштани касби худ, ҳаловат бурдан. вақти кореро мекунӣ ки ту аз он ҳаловат мебарӣ, он гоҳ ин коре ки ҳатто баъзе нафарҳо мегӯянд ки агар машғулияти ту ё ин ки хобби ту ба касби ҳирфаи ту табдил ёбад, он гоҳ ту нафари аз ҳама хушбахттарин ҳастӣ. муваффақ мешӣ дар ин соҳа.
беҳтарин. дар ин ҷо як нафари дигар навистанд ба мо Амир Қаҳоров савол бениҳоят шавқовар аст. Навистанд ки агар Аль Пачино ба шумо гӯяд ки фотосессия бояд кунем ва ин фотосессия ё рӯзи аксбардории шумо ба рӯзи барномаи имшаб рост ояд, он гоҳ шумо ба барномаи имшаб меравед ба назди ман ё ки ба назди Аль Пачино барои аксбардорӣ? дида мебарам ки кадоме аз инҳо аввалин шуда таклиф кардааст. Муфидтар аст не як кадоме аз инҳо аввалин таклиф ки пул тиҳад ҳамон ҷо мерад аммо борис пул наметиҳад дар ин ҷо. не гап дар бораи пул намерад. агар ту якум таклиф карда бошӣ ман таклифи Пачиноро таклифи Аль Пачиноро рад мекунад. ба экран нигоҳ карда бояд ҳама вақт ба гуфтани худ ҷавоб диҳад. сухан ки гуфте ҳатман пул ҳам муҳим нест. пул ёфт мешавад, пул ёфт мешавад, обрӯ ёфт намешавад. медонед як ибора ба ёдам омад, инам бошад мегуфтанд ки пул инсонро хушбахт намекунад, аммо хушбахтии мо бешубҳа аз пул вобастагӣ дорад. барои ҳамин давом медиҳем. нафарони зиёд дар ин ҷо навистанд ва худи ҳозир мо саволи навбатиро барои шумо пешниҳод мекунем. Меҳрафрӯз Юсупова ба мо менависанд: агар дар вақти тӯй флешкаятон ногаҳон сӯзад, пас чӣ кор мекунед? масалан дар тӯй аллакай аксбардорӣ кардӣ арӯси домодро? то ҳол ба ин мушкилӣ рӯбарӯ нашудам. Нашудед? Не, мешиносам аксбардороне ки бо ин мушкилӣ рӯбарӯ шуда буданд. чӣ кор кардам? баъдан ман фикр мекунам аз корпуси 15-уми хараболо мебароранда аксбардорона. бо соҳибони тӯй маслиҳат кардан, дида баромаданд ки ягон роҳи агар ҳаваш бошад роҳи ҳалро кунанд. роҳи ҳал чӣ кор мекунад? аз сар боз тӯй барпо кунад? пурра тӯй не, масалан ҳамун лаҳзаҳои ва флешка гуфтан дар кор ки ҳамааш насӯзад, нимаш лаҳзаҳои масалан ба қайдгирии ақди никоҳ масалан ту бо ин ҳолат рӯбарӯ нашудаӣ то нашави ҳам. як маслиҳат барои аксбардорони дигар, масалан ин ҳолат бисёр рух медиҳад. ман то масалан нисфи чорабинӣ дар як флешкарта акс мегирам, баъд зуд флешкартаро иваз мекунам аз мобайни чорабинӣ бо масалан то кадом даме бо дигар флешкартон. яъне ки суғурта мекунӣ кори худ. бале, агар ки сӯхт масалан як ними аксҳо месӯзад, тамоми аксҳо не. беҳтарин. баром медонӣ ин барномае нест ки ту ҷиддӣ бошӣ, каме табассум кун, каме худро озод ҳис кун. дар ин ҷо ҳеҷ кас ҳеҷ касро ҷанг намекунад. ягон ҷои муҳим нест, ягон барномаи иттилоотию сиёсӣ нест. барои ҳамин оромона бо суҳбат озодона гӯё ки мо дар хонаи ту нишастаем, бегоҳ хӯроки шом хӯрда истодаем бо чои аҳмадтӣ ва дигар ҳамааш хуб аст. чой нӯшидан мумкин дар барнома. акнун ба мо менависанд нафари навбатӣ Азам Холов, мегӯянд ки Баҳром, барои шумо аксбардор будан чӣ маъно дорад? ин мақсади ҳаёти шумо ё ин ки машғулият? машғулият, мақсади ҳаёт дигар чиз. боз файласуф шудӣ худи ҳозир. мақсади ҳаёт хад зиндагӣ, фарзандон, ин бошад касб. ин бошад касб. мақсад аллакай оиладор ҳасти Баҳром? бале, бале, соҳиби як фарзанд. соҳиби як худо фарзанд. хоҳад рӯзҳои наздик бод соҳиби дуюм фарзанд. беҳтарин таманниётҳоро нисбати ту ва аҳли оилаат орзуманд ҳастам. бигзор ҳамааш хуб бошад дар зиндагии шумо ба маънои пурраи анамин ҷумла. Ситорабону аз Сона менависанд: салом Мубориз ва Баҳром. салом гӯед ба Ситора. салом Ситора. Баҳром, аз солҳои мо мухлисони доимии барномаи имшаб хаста нашудед? не агар не, хеле хуб. аллакай медонистанд ки не. сараввал мехоҳам таманниёти худро баён созам. Баҳром, аз даргоҳи Яздони пок ба шумо умри дароз, тани сиҳат, хонаи ободро талабгор ҳастам. ба корҳои ҳозираву ояндаатон муваффақиятҳои нав ба навро хоҳонам. инак мегузарем ба суол. ташаккур гӯ барои чунин суханон. ташаккур Ситорабону. суоли ман ба шумо чунин аст: Баҳром, аз хурдсолӣ дар дили худ чӣ орзу доштед ва имрӯз шумо ба орзуҳои худ расидед? агар имрӯз орзуи шумо ҷомаи амал пӯшидааст, пас бо дастгирии кӣ? ҳама орзуам ҷомаи амал пӯшидааст. аввалаш худованд аст, баъд шояд бо дастгирии падару модар. Баҳром, як чиз дигар, масалан дар кӯдакӣ бисёри нафарҳо орзу мекарданд ки масалан нафаре орзу мекард ки табиб бошад, нафари дигар орзу мекард ки кайҳонавард бошад. ту чӣ орзу мекардӣ? аз кӯдакӣ ман майлу рағбат ба мошинҳо доштам. аз кӯдакӣ мехостам ки ронандаи варзишӣ яъне мошинҳое ки барои пойгаҳӣ ҳастанд. аз он сабаб ки дар давлати мо ин намуди варзиш нест, баъд
илоҷ намуд, баъд аксбардор шуди аз наилоҷӣ. Дидед, як истеъдоди нафаре ки мехост пойгачӣ бошад нобуд шудааст. Ба ҳар ҳол инам касби хуб аст ва ту сараввал муҳим он ки ту муваффақ шудӣ. Ан ҳамин чиз муҳим. баъд як чиз дигам борис ки баъд ман бисёртар дӯст медорам мошинҳоро расм гирам. Мошинҳоро расм гирифтан. Бисёрам расм гирифтаи мошин. Бале. Масалан, мошини дӯст доштаи ту кадом аст? Масалан, тамғаи мошини дӯст дошта. Lamborghini. Lamborghini. Ман фикр мекунам баъд аз BMW. баъд аз BMW. Lamborghini кадом нав? Aventador. Aventador. Хуб мекунам баъд аз 120 сол пулҳоятро ҷамъ мекунӣ, агар зинда монӣ, мехар. Бо ҳам баъд 120 сол. Не хайр. 150 сол чак. Зинда бошем то вақтар. аз аксбардорини тоҷик барои ту кадом кори аксбардорини мо писанд аст? Киро эътироф мекунӣ ҳамчун аксбардори ҳирфаӣ? Нозим Қаландаров. Нозим Қаландаров. Яке аз беҳтарин аксбардорон. Эраш Турсунзода, Баҳриддин. Баҳриддин Исматуллоев. Боз дигар аксбардорон ҳам ҳастанд. Беҳтарин. Аҳмад Абдураимов ба мо менависанд: салом алейкум акай Мубориз ва акай Баҳром, саволи ман ин тавр. Шумо аз кай ба суратгирӣ машғул шудед ва фотоаппарати якумини шумо чӣ ном дошт? Яъне ки якуми дастгоҳи аксбардории ту чӣ ном дошт? Canon 400D. Якумин. Ҳоло ҳам ҳаст ин дастгоҳи аксбардорӣ? Не. Нест тозе. Хароб шуд. Як саволи дигарро барои шумо қироат мекунам. Якум саволи ман: аксбардор оё метавонад шогирд дошта бошад? Шумо доред? Дуюм, шумо худро Пикассои ин замона ҳисоб мекунед ё ин ки не? Шогирд гуфтам, чун ёрдамчӣ бояд дошта бошад. Бояд ки дошта бошад. Масалан, техникое ҳастанд ки бисёрам техникаҳо дар ягон ҳолат дар кор мешавад. Як худи тоқа аксбардор онро карда наметавонад. Масалан, аз ду-се тараф рӯшноӣ мондан. Дар ин ҳолат ҳатман ёрдамчӣ дар кор аст. Ҳамон ёрдамчӣ оса ба шогирд табдил меёбад, баъд оса худаш ҷои устодро мегирад. Шояд. Ту худро Пикассои замонавӣ ҳисоб мекунӣ? Не. Саволҳои мо ба итмом расиданд. имшаб ҷози мо якчанд аксҳои нафарони маъруф, ҳамзамон аксҳои худи туро нишон медиҳем ба ҳама ва ин аксҳоро бо ҳам шарҳ медиҳем. Ман сараввал мехостам ки анамин аксро барои мо шарҳ чӣ гуна идея буд, ғояи асосӣ аз кӣ буд? Ин як намуд жанри аксбардорӣ аст. Аксбардорӣ пеш аз туй, ба забони лотинӣ love story мегӯянд. Дар байни ҷавонон ҳам ҳозир ҳамин чиз хеле рафнақ ёфта истодааст. Пеш аз туй арӯс ва домод худашонро месанҷанд, аз шаҳр берун ягон манзараҳои хушрӯ мераванд. Мо ҳамин ҳолатро аксбардорӣ мекунем. Ин ҳолат бошад дар раҳи Фахробод, бениҳоят манзараи зебо. Ин акс ҳам дар хеле аз сомонаҳои дохилӣ, хориҷӣ ҷойҳои намоёнро иншиғол кард. Ташаккур. Баром акси навбатӣ аст. Ин акс рӯзи Наврӯз буд. Наврӯзгоҳ аспдавонӣ. Аспдавонӣ будам. Хӯянам ман чӣ хеле ки то ҷое медонам, ту дар сомонаи фототиҷӣ дар он ҷо дар махсус номинатсия ё ин ки номгӯи махсус ки аксбардори варзишӣ буд, ту ҷои якум гирифта будӣ бо акси худ. Ва аксҳои Баҳром бозам аз он шоҳӣ ам як нави варзиш аст ва худи ҳозир аксбардории ту дар ин ҷо ҳис карда мешавад ки ба сатҳи ҳирфаист. Ин акси зебо чӣ? Инам акси зебо, ҳамун аксе ки дидем духтарак, инам аз ҳамун love story. ҳамун духтар аст дар ин ҷо. Фахробод инҷам. Идеяҳои масалан ин аксбардории шуморо кӣ фикр карда баромад? Инаш бошад худам ба онҳо таклиф кардам ки ба он ҷо равем. Домод мехоҳад ки буса кардан мехоҳад ё ин чӣ? Шояд. Яке ба чашмонаш нигар аниқ гуфтан дар кор аст. Аниқ буса кардан мехоҳад. Акнун мо чанд аксҳои нафарони машҳурро нишон медиҳем. Воқеан ҳам чӣ хеле ки ҳамагон медонем, як духтараки тоҷики ном дорад Мунира Мирзоева. Айни замон дар тамоми дунё ҳамчун аз ҳама духтари зеботарин дар олам шинохта шудааст. Ҳамин акс аст. Ман фикр мекунам бисёри нафарон аллакай диданд дар сомонаҳои иҷтимоӣ, ҳамзамон дар торнамо. Беҳтарин акс. Ин аксро аксбардори зан аз Руминия. Манам дар бораи ҳамин сомонаи интернет хонда будам. Он шахс ба фикри ман аз тамоми давлатҳо сафар кардад. Чеҳраҳое ки ҳисси миллӣ дорад, яъне ки хосияти миллӣ дорад, онҳоро аксбардорӣ мекунад. баъд намоишгоҳи худашро дорад.
дар ҳамон намоишгоҳ ҳамин акс ба фикри ман аз ҳама акси зебо, аз ҳама чеҳраи зебо дониста шудааст. Ташаккур. Акнун мо як наворо нишон медиҳем. Бисёр вақт ман фикр мекунам дар вақти тӯйҳо бисёри шумо дар даводав ҳастед, дар анамон мебинам ки дар ҳамон тахонаҳои гуногун, баъдан бошад дар мошинҳо умуман кашолу овезону саргардон. Худи ҳозир як ҳолатро нишон медиҳам барои шумо. Ин ҳолати бениҳоят шавқовар аст. ҳамроҳи тамошобинони шабакаи Якум телевизиони Тоҷикистон тамошо мекунем. Ин дар вақти маросими аҳди никоҳ. Инро мо аз сомонаи интернетӣ дарёфт кардем. Тамошо мекунем. дар худмонам ҳамин ҳолатҳо бисёр рух медиҳад. Ман низ шоҳид гашта будам чунин ҳолат. Як ҳамкасмам вай наафтоду вай ҳамин хел акс бардошта қафо мерафт дар як тарабхона. Дар ақиби вай як кӯзаи калон истода буд. Як кӯзаи калон истода буд. Акс бардошта қафо мерафт ки ба пушташ ҳамон кӯзаро зад дар кӯза шикаст. Кӯза афтода шикаст дар болои кафел хел овози барҳайба. Чунин ҳолатҳо бо ту нашудааст? Не. Аз ин бармеояд ки Баҳром Ҷалилов бениҳоят эҳтиёткор аст дар касби худ ва қадамҳои худ ҳар вақте ки қафо қадам роӣ бинӣ ки на ин ки ягон ҷо афтодан баъд ки ягон одами дигарро ҳам осеб надиҳед. Ташаккури зиёд барои Баҳром Ҷалилов, ташаккур барои суҳбати ҷолиб, ташаккур ки барои саволҳои мо аниқ, мубрам ва пеш аз ҳама амиқ ҷавоб додед. Ин бениҳоят муҳим аст ва дар охир мо бисёр фикр кардем ки чӣ гуна бояд бахш шавад. Бахш ҳатман ки бо акс пайвастагӣ дорад ва худи ҳозир мо ин бахшро номгузорӣ кардем акси имшаб. Ва Баҳром Ҷалилов худи ҳозир бо дастам нишон намедиҳам киро манро аксбардорӣ мекунад. Маълум аст. Ва мо ин аксҳоро бо ҳам тамошо мекунем. Ман омода, шумо омода? Бале. Рафтем. имшаб Чун ваъда дар охири барнома мо ваъда дода будем ки нафаре ки аз ҳама саволи шавқовар медиҳад барои Баҳром Ҷалилов соҳиби як бастаи аксбардорӣ, яъне тараш як фотосессияи бепул мегардад ва худи ҳозир мо ҳамроҳи Баҳром маслиҳат кардем ва худи Баҳром гуфт ки кадом савол барои ту писанд омад? Ситорабону Асомова вонависанд ки аз хурдсолӣ дар дили худ чӣ орзу доштед ва имрӯз шумо ба орзуи худ расидаед ё ин ки не? Ман аз ҳамин савол ғолиби фотосессияи бепул аз Баҳром Ҷалилов гашт. Як қарсаки гарм мезанем бо ҳам баъри Ситорабону Асонова. Ташаккури зиёд мегӯем барои ин нафар. Ситорабону Асонова соҳиби сертификат гаштанд, яъне ки фотосессияи бепул барои аксбардорӣ аз Баҳром Ҷалилов ки худи ҳозир мо ин сертификатро мебиёрам ба студия ва нишон медиҳем ба Ситорабону. Сертификати калон а Баҳром? Не, ин сертификат бошад барои Ситорабону. Хуш, Ситорабону ин сертификатро аз идораҳои барномаҳои фарҳангӣ фароватӣ метавонед ки дастрас кунед. Интизор аст шуморо Баҳром Ҷалилов ва махсусан фотосессия ки ман фикр мекунам барои шумо бениҳоят ғайриоддӣ мегузарад ва пеш аз ҳама хотирмон. Ин акс бошад тӯҳфа ба барномаи шумо. Ин аксро худи шумо гирифтед? Бале, соли 2013 дар сафаре ки дар Дубай будам. Ин баландтарин бинои ҷаҳон мебошад. Ман таманно дорам ки барномаи шумо ҳам ба қуллаҳои баландтарини эҷодӣ расида ва аз ҳама сертамошобикбобтарин барнома шавад. Аллакай чунин аст. Ташаккур мегӯем барои Баҳром. биёед як тарсаки дигар мезанем. Зеро ман бениҳоят тӯҳфа қабул карданро дӯст медорам. Ташаккури зиёд. Акнун Баҳром, шумо низ дасти холӣ намеравед?
мо аз номи сарпарасти расмии барнома аз ширкати Билайн барои шумо як ҷуздон холӣ нест баром. Ҷуздон дар дохилаш бисёр лавозимотҳо ҳаст ки фикр мекунам барои шумо дар кори ҳаррӯзаатон лозимият. ҳамзамон флешка барои ин ки насӯзад ва дигар лавозимотҳо. Ин туҳфа махсус барои шумо аст. акнун боз ширкати Билайн як туҳфаи дигарро барои аз ҳама саволи шавқовартарин пешниҳод мекунад. инам бошад. Баҳром, мо ҳамроҳи Баҳром маслиҳат кардем ва гуфтем ки саволе ки навистаанд Меҳрафрӯз Юсупова, савол чунин аст ки ҳангоми акс бардоштан дар маъракаҳо тӯйҳо яки флешкаатон месӯзад, он гоҳ чӣ кор мекунед шумо? Савол шавқовар аст ва ман гуфтаниро дорам ки анамин туҳфа дар дохили инам бисёр чизҳо аст, аз лиҳози китобу ва ҳамзамон бисёр дигар чизҳо аст. Онро низ метавонед шумо Меҳрафрӯз Юсупова аз идораҳои барномаҳои фарҳангии фароғатӣ дастрас намоед. Ташаккур мегӯем барои ҳар як нафаре ки имрӯз моро ҳамроҳӣ карданд, моро тамошо карда истоданд. Ва тамошобинони азизи шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон, имрӯз дар меҳмонии мо нафаре ки фикр мекунам аллакай ними Тоҷикистонро аксбардорӣ кардааст ва ҳамагон мешиносанд, Баҳром Ҷалилов аст. Ман бешубҳа ин ҷумларо худи ҳозир гӯям мешавад, хатогиам намешавад, зеро ин нафар яке аз беҳтарин аксбардорони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. Баҳром, ташаккур барои шумо, барои ин ки имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед, ҳамроҳи мо будед, лутф намудед, ҳузур доштед. Барои шумо дар корҳои эҷодии шумо пеш аз ҳама муваффақият хонам ва чун анъана ман бисёри вақт мегӯям ва хоҳам гуфт ки ин вохӯрии охирини мову шумо нест. Дар охир як таманниёти неки шумо баҳри кулли тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. ба шумо низ раҳмати калон ки ба барномаи худ таклиф намудед. Ба барномаи шумо тамоми бурдбориҳо, муваффақиятҳои эҷодӣ ва ба бинандагон гуфтанӣ ҳастам ки бо шабакаи аввал бошанд, бо барномаи имшаб ва ҳама вақт дар кадом ҳолате ки набошад аксбардориро дӯст доред ва ҳама ҳолатҳои зиндагии худро аксбардорӣ намоед. Барои ин ки дар оянда аксе ки ҳозир мегирад, ҳозир он қадар қурбе надорад. Масалан, мисол ки баъд аз чанд сол баъд шумо қурби он аксро агар медонӣ қурб ҳам яъне ки надошта бошад ҳам бешубҳа як хотирае мемонад ки доимӣ аст барои наслҳои дигар, барои фарзандони моён ва дигару дигар. Воқеан ҳам имрӯз мо боз чун анъана бояд як акси хотиравӣ кунем, барои ин ки ин акс низ ҳамроҳи аксбардор хотиравӣ монад. Барномаи имшаб дар телевизиони шабакаи якум ва ба чанд дақиқаи дигар моро сарояндаи шӯҳратёр Алишер Ибодуллоев ҳамроҳӣ мекунад ва ӯ дасти холӣ наомадааст бо як тӯҳфа. Ин тӯҳфа ҳам бошад мусиқавӣ аст. Лайк. имшаб идомаи барномаи имшаб дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон ва чӣ хеле ки мо аллакай қайд кардем, меҳмони имшабаи мо сарояндае ки бениҳоят шӯҳратёр аст, нафаре ки фикр мекунам таронаи анорро дар ҳамаи маъракаҳову тӯйҳову чорабиниҳову консертҳо зиёда аз 365 маротиба сароидааст. Инам бошад Алишер Ибодуллоев. Пешвоз мегирем ин нафарро. Алишер, саволи якумине ки пайдо мешавад ин чунин савол аст. Шумо худи ҳозир аз тӯй ба барномаи имшаб омадед? бале, аз тӯй ба барномаи имшаб омадам. бо авронат боз тӯй меравам. Боз тӯй меравед. Медонед сухане ки гуфтае ки тӯй шавад, асосгузори ин гуфта ма ҳастам ин нафар аст. дӯстдошинос мешем. Як бори дигар аз забони худи шумо мехоҳем ки бишнавем ин калимаро. ҳамеша дар Тоҷикистони мо тӯй шавад ва боз ҳам тӯй шавад. мо ҳунармандо, санъаткоро дар хизмати шумо бошем. беҳтарин суханҳо ин тамоман хоксорона гуфта шуда истодааст. Умуман имрӯзҳо тӯй, маъракаҳо, ман чӣ хеле ки мо аллакай ҳамаи мо медонем, асоси даромад дар соҳаи санъаткорӣ, махсусан сарояндагону барандагону дигару дигар аксбардорону бале маҳз дар тӯй аст. Ва имрӯзҳо чӣ гуна рафта истодааст мавсими тӯй дар Душанбе? ҳозир бошад мавсими тӯй мебошад. ҳама дар ин фасл тӯй мекунанд ва имсол ки бо соли оила мебошад. барои ҳамин корҳои мо нағз рафта истодааст. костюмо нав шуда истодаанд, куртаҳои нав. фаҳмидем чи? Нафаҳмидам, дидам чашмам оло узви биниши чашм хуб аст. Ва Алишер, мо чӣ хеле ки қайд кардем, шумо имрӯз дасти холӣ наомадед, тӯҳфа овардед. бале. Ина бешубҳа
таронаи нав ва навори нав аст. Навори нав ба таронаи ки чӣ номгузорӣ шудааст? таронаи нав бо номи каҷакот ном дорад. шеъри халқӣ, оҳанги каме аз мавригӣ ва камтар аз устод ҷамшед исмоилов. устод ҷамшед исмоилов мебошанд оҳанги. баъд инро мо рӯи навор овардем, клип кардем ва имрӯз бошад ҳамин клипро, ҳамин сурудро ман махс барои барномаи имшаб овардед. Худи устоди аввалини шумо ки ҳастанд? Нафаре ки шуморо ба ҷодаи санъат оварданд ва илҳомбахши шумо шуданд? устоди аввалини ман модари ман мебошанд. Модари шумо? модари ман дар вақти мактабхонишон маъракаҳои бӯстон, ҳамихел чорабиниҳо бурда ки дар ҳама ҷо иштирок мекардагӣ. Ман фикр мекунам шумо дар тӯй таваллуд шудаед, на? Не. пас аз оиладор шуданашон хеле дар вақти мактаб мехондагӣ ва вақте ки ман синфи 3 будам, якумин бор дар мактаб суруди хонда будам. модар маро безоду пас аз ноз парварид. ҳаминро хонда будам. баъд аз яки таронаи ҳасан айдарро хондед, баъдан таронаи анор пайдо шуд. ва ин тарона муддати 25 сол аст ки аллакай садо дода истодад. баъд ҳамон хондам, аз тарафи муаллимонам хуш қабул шуд. мактабро то синфи 9 хондам ва пас аз дуои модарамро гирифтам ба коллеҷи санъати Содирхони Офис ба курси 1 шурӯъ кардам ва онҷоро хатм кардам ва дар консерватории миллии филми Тоҷикистон шурӯъ кардам ва онҷоро бо сарбаландона хатм намудам ва аввалин дуогӯи ману ҳамин устоди ман модари ман мебошад. бо бисёр ҳунармандо сару кор дорам. рӯзҳо ҳамагон Алишерро мешиносанд. Чӣ хеле гуфтем, таронаи машҳуре ки шуморо ба ҳамагон шинос намуд, ин таронаи анор аст. шояд бисёри нафарҳо гӯш накарданд. худи ҳозир як порчаи ин таронаро ба таври зинда мехонед. анор анор аноре чашмаки дилбар хуморе. анор анор аноре чашмаки дилбар хуморе. дилак ма бурда ёре зулфоне каҷаш қаторе. дилак ма бурда ёре зулфоне каҷаш қаторе. анор анор ин оҳанги Убайдулло Каромат, шеъри Нурулло Ориф ва такмили мусиқии он Зайниддин Каримов мебошанд. умуман ин шеъри халқӣ аст. таронаи халқӣ аст. ва каме ҳам дар байнаш аз вай устод ҳам гирифтаем. лекин медонед, тарона гарчанде ки халқӣ аст, маз ба туфайли Алишери Бодулоев ин тарона шӯҳрат пайдо кард. то ин замон намедонам мехонданд ё ин ки намехонданд, вале маз анамин шахсияти маъруф сабабгор шуданд ки ин тарона бозам маҳбубиятро мобайни халқ пайдо кард. рости гап мо ҳамин соли дуюм аст ки бо ҳамин тарона мавсими тӯйро рафта истодаем. худо ба шукр ки мавсими ҳамин ин суруди нави ман каҷакот каме ҳам бошад ба шумо замзама мекунам ва насиб карда бошад клипашро пешкаши мардум мегардонем. беҳтарин. ҳей биёе шӯхи нозанин ҷаҳон бар ҷаҳон занад чу осмону ин замин зи ғуссаҳо фиғон занад. ҳей дод каҷакон нозукон ай гул کجکان نازکان ای گل قدد از گل اشارت میکنم من ای کجکان نازکان ای گل لبد از بو سخارت میکنم من ای لبی تو مکبون. این بود برنامه امشب در شبکه یکم تلویزیونی تاجیکستان. امشب چینل